дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар умум 3413 ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ вуҷуд дорад. Аз ин шумора 2408 ёдгории бостонӣ, 798 ёдгории меъморӣ ва 441 ёдгории монументалӣ мебошад. Бостоншинос роҳбари дастаи ҳафриётии шимолии Тоҷикистон Набиҷон Раҳимов мегӯяд, вилояти Суғд аз ҷиҳати ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ бойтарин минтақаи кишвар ба ҳисоб меравад, зеро дар шаҳрҳои Исфарою Истаравшан теъдоди зиёди ёдгориҳои таърихӣ кашф карда шудааст. Набиҷон Раҳимов бар он ақида аст, ки бояд барои ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ аҳамияти хоса зоҳир карда шавад, зеро ҳифз ва гиромидошти ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ бозгоҳи таърихи қадимии тоҷикон ба наслҳои минбаъда маҳсуб мешавад. ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ ин мероси ниёганамон ва онҳо муаррифгари тамаддуни кӯҳанбунёди тоҷиканд ва мо бояд ба онҳо ҳамин хел муносибат кунем, ки ин меросе ки ба мо расид ба наслҳои оянда низ гузарад ва барои ҳамин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳифзу барқарорсозии ин ёдгориҳо маблағи зиёд ҷудо мекунад. Санаи 18 апрел рӯзи байналмилалии ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ, меъморӣ ва фарҳангӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон эълон шудааст. Ба ин муносибат дар Хонамузеи Камоли Хуҷандӣ конферонси илмӣ баргузор гардид. Дар он чанде аз бостоншиносон, намояндагони раёсати фарҳанги вилояти Суғд ва котибони масъули ҳифзи ёдгории шаҳру ноҳияҳо оиди ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ маърузаҳо қироат намуданд. олимону бостоншиносон аз фарҳанги бои ёдгориҳои таърихӣ дар кишвар сухан карда, баҳри ҳифз намудани онҳо аҳамияти хосаи масъулинро талаб карданд. таъкид карда шуд, ки ҳамасола дастаи ҳафриётии ёдгориҳои таърихӣ аз гӯшаву канори Тоҷикистон бисёр ёдгориҳои таърихиву фарҳангиро кашф мекунанд, ки аксарияти онҳо аҳамияти ҷаҳонӣ низ дорад. дар солҳои соҳиб истиқлолӣ зиёда аз 90 ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ ва меъморӣ тармиму барқарорсозӣ ва эҳё гардидаанд. корҳои тармим ва барқарорсозии ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи барномаи давлатии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ барои солҳои гуногун амал мекунад. ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ вазифаи ҳар як шаҳрванд. Ин мавзӯи конферонси илмӣ буд. Намоянда аз раёсати фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Фароғат Усмонова суханронӣ намуда, иштирокчиёни конферонси илмиро ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ табрик намуд. Дар ин рӯз ба якчанд нафар олимону бостоншиносон, котибони масъули ҳифзи ёдгориҳои шаҳру ноҳияҳо ва кормандони осорхонаи вилоятӣ ифтихорномаи раёсати фарҳанги вилояти Суғд тақдим карда шуд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.